Чандсолагии истиқлолияти Роғун давлатӣ. Корзори нағзи Ҳамарӯза бо номуси забонҳои гуногуни дунё барномаҳои Тоҷикистон бо иттилоотӣ. ташаббусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати Душанбе, пешоҳангу хонаи ташаббускор. умеди Ёд тоҷикони ва дунё. фатҳу нусратҳои Фуруғи субҳи доноӣ китоб Мақомоти аст. амният бояд беш аз ҳар вақти Дар дигар чун фасли ҳушёр сол бошанд. сайру Масоили саёҳат иқтисодӣ, барои саноатию ҷаҳонгардони кишоварзӣ ва Илм иҷтимоӣ. фуруғи маърифат, Ватани роҳнамои маҳбуби мо ҷомеа. Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. 19 март Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон намуданд. Кори иҷлосияи якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳайати нави вакилони мардумӣ, ки рӯзи 2 марти соли равон интихоб шуданд, аз ҷониби